Ма печати Беларусия дорум. Чанд бора қапидан печати Беларусияро мебинанд, ҳуй метиҳанд. Ҳамита барои просмотр як корои кадести ки ба навхит кади барои чӣ роҳи ҳавоӣ кушодай ба самолёт рафтан мешидаю бо роҳи заминӣ намешидай. Пари-матч. Официальный партнер Ювентус. Играют они. Побеждаешь ты. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Мо имрӯз як ахбороти нав дастрас кардем ки ба шумо пешниҳод мекунем, дар як мавзӯъ суҳбат мекунем ва дар идомаи барнома саволҳои кироӣ кардагием ба саволотон ҷавоб мегардонем. Тамошобинони азиз, пеш аз оғоз кардани мавзӯи асосӣ як чиза ба шумо хотиррасон мекунам ки дар комментария силкаи сарпарасти мо, яъне ки Пари-матч закрепит кардагиай, ҳамун силка бидроен, регистратсия кунен ва аз ҳаматон миннатдор мешавам. Мавзӯи асосии мо оиди кушодашавии аэропорти Душанбе. Чанд рӯз пеш мо як навор кардем ва гуфтем ки аэропорти Душанбе времена маҳкам мешавад рӯзона. Кай кушода мешавад ва билетҳо чӣ гуна мешаванд, дар ин маврид саволҳо аз ҷониби тамошобино хеле зиёд мебошанд. Ба ҳамин хотир яку якбора гуфтем дар ҳамин видео ҳамаша бифаҳмонем. Фурудгоҳи Душанбе шурӯъ карда аз 1 август то 1 сентябр рӯзона маҳкам мебошад. Бо сабабҳое ки таъмир кунанд бояд фурудгоҳ, яъне ки ремонт рафтестай, ба ҳамин хотир танҳо рӯзона фурудгоҳ маҳкам мебошад ва парвозҳо рӯзона ба анҷом намерасанд. Ва шахсиятҳое ки пештар чипта харидорӣ кардагӣ буданд, парвозҳошон рӯзона буд, ӯ шахсиятҳо метавонанд ки ба фурудгоҳ муроҷиат кунанд то соати ҳамун билетҳошона ба шаба бимонанд. Яъне ки шабона фурудгоҳ кушодай ва парвозҳо ба анҷом мерасад. Ва як бори дигар хотиррасон мекунем ки ин чиз то 1 сентябр ва худо хоҳад аз 1 сентябр ба мисли пештара рӯзонаву шабона фурудгоҳ ба кор медрояд ва парвозҳо ба анҷом мерасанд. Ба ҳамин хотир ҳар шахсияте ки пурсон мешид ки билетҳои мо чӣ гуна мешавад, билетҳои шумо ягонташ намесӯзад, парвозҳои шумо ба анҷом мерасад, вале танҳо ки шабона ба анҷом мерасад. Ширкати софсавдо барои зиёд кардани риш ва ё барои зиёд кардани мӯи сар ва ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ва ё барои зиёд кардани қувва ба шумо ёрӣ мерасонад. Ва инчунин доруҳои варзишӣ, протеин ва гейнерҳо бо нархи арзон. Дастсафка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия дар муддати 5 соат карда мешавад. Аз номи юристиҷаи муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. Яъне ки аз 1 август то 1 сентябр қарор биромадагие ки фурудгоҳи Душанбе бояд рӯзона парвоз ба анҷом нарасона, танҳо шабона. Ба ҳамин хотир аз 1 сентябр бо асари нав ба мисли пештара кушода мешавад. Як чизи дигарам боз хотиррасонтон мекунам. Ман дирӯз дар видеом як шахсият рақамҳоша мондум ва гуфтам ки касе ки кӯмак кардан мехоҳад зангш бизанед. Чихеле ки мо гуфта будем ки дар як моҳ як кас ё ду каса бо ёрии дастаҷамъона хайр мекунем, яъне ки ба навор мегирем вазъияти шароити зиндагишаву мақсад кӯмакш мекунем. Имрӯз мо як каса тавсия метиҳем ба шумо, рақамҳоша як бори дигар дар экран мебурорем. Ин ҳамин рақамҳое метавонед ки зангш бизанед, бо худаш ҳамсуҳбат бишед ва дар шаҳри Душанбе қарор дорад, бениҳоят зиндагиш дар сатҳи паст қарор дорад, ба кӯмаки мо шумо ниёз дорад. мутаассифона худаш картан надорад ҳамин шахсият, ба ҳамин хотир занг бизанед, касе ки кӯмакш карданед метавонед ки ба ному фамилияш банк хати равон кунед ба паспорташ. ин шахсият мерава банк пула снимат мекунад. ба хотири мақсад ман картаи хидмат намемонам умуман дар ҳамихели коро ки мақсад намехом баъд мардум ягон фикри бад кунад нисбати ман ё ки ягон фикри бади худша баён кунад. ба ҳамин хотир ҳар касеро ки мо тавсия метиҳем барои кӯмак кардан, ё рақамҳои картаи худша мемонем ё ки рақамҳои телефони худша. ва як чизи дигар гуфтанием ки бисёре аз нафарҳо ҳамун шахсията занг задияну билет пурсидиянд ки оё билет чанд сомон аст ё ки шумо билет мефурӯшед. бародарони азиз, ӯ шахсият на билет фурӯшай, на коргари май ва на мара мешиноса. ба ҳамин хотир дар ин масъалаҳо ӯра пурсон нашед. касе ки кӯмак кардан мехоҳад, ин ҳамин рақамҳо дар занг бизанед,
танҳо барои кӯмак кардан метавонед ки қатиш ҳамсӯҳбат бишен ва кӯмаки хитона бирасонед ва ҳар касе ки кӯмак мекуна сухани моро қабул мекуна ва ҳамуро дастгирӣ мекуна иншааллоҳ ки савобаш мераса ба шумо ва миннатдории худро баён мекунам чунки сухани моро рад намекунен мақсад ҳар чизе ки мо мегем қабул мекунем. Як кас нависонда дар комментария ки ака ба Узбекистон бо тариқи ҳавопаймо гузашта мондесанд ё ки не ака илтимос ҷавоб те пешакӣ раҳмат. Албатта ки аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Узбекистон бо тариқи ҳавопаймо рафтан мешавад, вале бо тариқи роҳи заминӣ рафтан айни ҳол душвор шудагиай. Хубаш ба ҳамин хотир битонен агар аз душанбе прямой рейс ба Россия бигирен хубтарай. Шарифҷон нависад: ассалому алайкум бародар, ман метавонам фарзандома бо ёрии хоҳарам гирон оварда метавонам, яъне гуфтане ки фарзандота хоҳарат бурдан метавона ё ки не? Бале, ту давернас равон мекунӣ ва ҳамун хоҳарат фарзандота мегира мебара ба Федератсияи Россия ё ки ба ҳар ҷое ки худат қарор дорӣ. Саидов нависад: ма печати Беларусия дорам, чанд борай қапидан печати Беларусияро мебинанд, ҳуй метиҳанд. Шумо нодуруст фаҳмидаен мара, яъне ки ма гуфтам шахсиятҳое ки ба Беларусия бе печат вориди Россия мешаванд, ҳамин шахсиятҳоро дастгир кунанд, агар депортатсияшон мекунанд. Вале шахсиятҳое ки қонунӣ гузаштагияну паспортҳошон печат доранд, ин шахсиятҳоро ҳичи намеган ва бисёре аз ҳамихели нафарҳо аллакай дар Россия қарор дорану патент карда ё регистратсия карда кору фаъолият мекунанд. Ҳар касе ки ғайриқонунӣ вориди Россия шудагиай, ҳамун шахсиятҳоро ман гуфтам ки бояд тарки Россия кунанд ва аз сари нав ворид шаванд. Таҷик нависад: якай сорбон через Узбекистон омадам, мобайни чанд рӯз муҳлат дорам патент супорам. Яъне шумо 30 шабона рӯз муҳлат дорем ки патенти хитона дастрас кунем. Тоҳир Амиршозода нависад: ҳамин ту барои просмотр як корои кадести ки ба наохид кади бародар, барои просмотр барои чизе ҳаст нест ки чизи фоидаоварай ва чизи манфиатоварай ба мардум каме амбоша лозим мешавад чизое ки ма гап мезанам. Пуйбеш 01 нависад: через Беларусия омадаем, патент кардем, гирифтем, чӣ мешавад? Ба ҳичи намешавад, метавонӣ кор фаъолият кунӣ, ягон проблема намешавад, дар ҳоле ки аллакай ту патента гирифта бошӣ ва паспортат печат дошта бошад. Рустам нависад: сабаб чие ки роҳи заминӣ маҳкам, роҳи ҳавоӣ кушода? Ҳамин савола бисёри нафарон нависондагиянд ки барои чӣ роҳи ҳавоӣ кушода ба самолёт рафтан мешидаю, бо роҳи заминӣ намешидай. Яъне ба Россияро дар назар дошта бошед. Агар як чиз ози ман мегум, шумо худтон хуб фикр кунед ки агар ба воситаи ҳавопаймо шумо Федератсияи Россия ворид бишен, мисол прямой аз Душанбе ба Москва сафар мекунен, мерен ба самолёт. Вале агар бо тариқи роҳи заминӣ бирен, чандин сарҳадоро гашта, чандин давлатҳо қатӣ, баъд вориди Федератсияи Россия мегарден. Ба ҳамин хотир давлатҳое ҳастанд ки сарҳадҳош ё ки парвозҳош оли барқарор шудагӣ нестанд ба ҷумҳурии Тоҷикистон. Ба ҳамин хотир ман фикр мекунам ки хубтарай ба воситаи самолёт рафтан ва оиди роҳи заминӣ мақсад дигар ҷоҳош кай кушода мешавад ё ки чӣ хеле мешавад, ин чиза мо гуфта наметавонем пешакӣ, агар ки аз тарафи ҳамун давлатҳо ягон чи тасдиқ шавад, баъд маълум мешавад. Аз пеши худмон мо ягон чи гуфта наметавонем. Фара нависад: ака 40 сола шидам, соҳиби 3 фарзанд, хизмат мебаранд ё ки не? Ин савол барои шӯхӣ буд ё ки дар ҳақиқат буд, ман намедонам. Агар ки дар ҳақиқат гуфтаиста бошӣ, 20 сола бошӣ, соҳиби 2 фарзанд бошӣ, аллакай аз даъват кардан ба хизмат озод мебошӣ. Вале агар бо тариқи ҳазл шӯхӣ ҳамин комментарияро навистагӣ бошӣ, бале ба хизмат мебаранд, 2 сол не, 5 сол хизмат мекунӣ. Ибодулло нависад: салом бародар, ҷавоби саволи маро надодӣ. Ба масъалаи праваи мошин решат кардагиёро авф мешавад дар 30 солагии истиқлолият? Илтимос ҷавоб шате бародар. Бародари азиз, чанд бора аллакай ман мегӯм ки киҳо авф мешаванд ва чиҳо авф мешаванд, ҳичи аниқ нест аёлӣ. Танҳо аниқ ҳамие ки
барои 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон авф мешавад дар ҷумҳурии Тоҷикистон. Лекин кадом статьяҳо мешаванд ё ки праваҳо мешаванд ё намешаванд, ин чизо аниқ нестанд ва ман пеши худам гуфта наметавонам чӣ. Агар ки аниқ шид, ман ҳатман видео мекунам, мегум амаша бо. Давлатов нависад: салом алейкум акаи Сорбон, ҳамаи раҳо маҳкам шиданд ё тоқа границаҳо самолёт қати рафта мешава Россия? Бале бародари азиз, самолёт қати Россия рафта мешава, вале роҳҳои заминӣ баста шидагиянд, бастаанд. Вахш нависад: салом алейкум, бо комменти мара нахондӣ, 4 наворши ҷида дуру мехонӣ, нахондиш. Бародари азиз, мумкин ман хондамат, видеоро то охирша тамошо накардаи, албат ба ҳамин хотир. Вале агар дар амиҷа бо менависондӣ ҳамун саволта хуб мешид ки бояд бурдига мехондум шуд. Саид Басиров нависад: салом алейкум ака. Ака қариб ки ҳамаи видеотонро тамошо мекунам ва дастгириам мекунам. Муваффақият шумода. Ака дар бораи граница мегуфтен маҳкам кардан ё ки мекуна, барои ҳар хел овозаҳо шудестанд. Акаҷон пешакӣ раҳмат. Границаҳоро бугӯй, границаҳо ягон ҷо кушода шудагӣ нест, официална ва границаҳо маҳкаманд. Ва овоза барои агар рейсҳоро маҳкам кардан бугӯй, ин овозаҳо дуруға, ягон рейс маҳкам шудагӣ нест ва гуфтагиам нестанд ки рейс маҳкам мешавад. Як каси дигар нависад: бародар, ҳоло аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Россия рафта мешавад ё ки не? Бале, аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Россия рафта мешавад, бародар. Саидов Дамир нависад: Россияда рафтан билет чанд пул шудагӣ? Билет аз шаҳри Душанбе, яъне аз Тоҷикистон ба Россия прямой рейс 5800 сомона дар бар мегирад. тамошобинони азиз, ҳамин қадар комментария буд имрӯз мо ҳамаша хондем ва агар ягон саволи дигар бошад, дар комментария метавонед ки саволотонро бинависонед. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.